салом алейкум, хуш омадед ба канали Рӯйгун. Авиа бардораи азиз, чӣ хеле ки дидесте? Айни ҳол ман дар автовокзали Котельники қарор дорам. Нафароне ки мехоҳем ба автобус сафар кунем ва билети самолёт харидорӣ кунем. Авиакассаи мо дар автовокзали Котельники қарор дорад. Ва ин ластичкаеро ки мебинем 4 та нӯ. Яке аз бародарои беҳтарини мо аз шаҳри Душанбе, яъне меҳмони имрӯзаи мо шудан ва бисёреро гуфтанд ки рекламшикор реклама мекунанд ва суми хичона мегиранд ва нархи мошинам қимат мешавад ва мо хостем ки ин бародара бесплатна, яъне мошинша дар фурӯш монда. Бесплатна, яъне пешниҳоди шумо бигардонем ки нафарое ки яъне любители мошинои спортивни ҳастен, салонша шумо дар нишон метиҳем, хитон ба чашми хитон мебинед. Нафарое ки мошинфаҳмен, номереро мемонем, зангиш мезанем. 1,100,000 гуфтагиай бародар. И қатъи обши ҳамун рекламшико чанд сумеш гуфтагиам, ба ҳамин хотир 1,100,000 гуфтагиай. Но мошинхарои конкретни мебиёен ай пеш, и бародар муомилаи хуб дора худшам ва нархи нормали қатъи метавонем ки ай дастиш мошина бигирем биравем. Мошин яъне кардагиай барои ҳамун ҷавоное ки шумо яъне мехоҳед ки мошинои спортивни да бигарден. Номерош падаркай, номерош ҳамин нархи мошини худаш меиста, хито медонен ин чиза ва пеш биё нишон битем. Яъне объёмша чанд гуфти я бори дига ака? Объёмиш 7,5. Мотор хока ягон ҷой, масъалан пеш аёне ки снимат мекунем видео нигоҳ кардам, мотор хока ягон камбудӣ надора. Ба нафарое ки шумо мошин харе метавонем бием бо худтон проверка кунен, ҳай кунен. Як сутка ин бародара гуфтем ки ҳамун нафарое ки ай канали Рӯйгун авиа мебием ба сари ҳамин мошина, як сутка дар пеши ҳамин бародар яъне тамоми ҷоша проверка мекунен, мебинен, ҳай мекунен дар бараш. Пула доди рафти бародар, и яъне мошини беҳуай салон нестай, штоби ягон гапи қабеҳ нашава, камбудиё нашава. Ҳозир салонша нишонтон метавам. яъне мошина и бародари мо барои хича кардагиай дар шаҳри Душанбе яъне мегашт. Айни ҳол мошин дар автовокзали Котельники қарор дорад ва дар шаҳри Москва мегарда ба ҳамин номерои 4 та нӯ. Ина салонша чӣ хеле ки худтон мебинед, пеш биё. Ина салонша кожани салон, ягон яъне хирошидагӣ, ягон камбудӣ надорад, тозаҳай. Рақибша нишон битем. Ина кожани салон хирошидагӣ надора, ҳамаш 100%, вроде падели кожа нестай, оригиналай. 7,5 объём, фақат мегирӣ, кататса мекунӣ. состояниш дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. рақамои болои экранда метавонед занг занед, биен ай пеш ҳай кунед, муомила кунед хитон. Ё овози асп, овози асп мегам бародаро, дидем. Яъне бародари мо, яъне владелца, яъне собственника ин мошина. Акаҷон, яъне ай канали Рӯйгун авиа шумо ягон сум додем барои реклама ин мошини, ки мо мошини шуморо ба пул таъриф кардем? Не, ягон сум надодам, ҳамун гуфти гапо чиста павлат. Омадем чӣ хеле буд мошини, ҳамун хеле нишон додем ки ҳамин мардум яъне расходи зиёдӣ накунам, бояд 2 сум пули дига аксаршон монад ки мошини да ягон чизе ки одаме ки мехараш, бо ягон чизе ки дига кунад барои салонша. Бародари азиз, ин ҳамин бародар владелци асосиша, ина овозакша як бори дига газша меҷиха, гӯш кунед хитон, ҳаловат баред. Объёми 7,5 меган ира. Як газиш монад ки ҳамун пиясини пеш бинам бачако.